Алло, Давай. салому алайкум бародар. Валейкум салам. Акаҷон, дар ҳамин масъалаи 120,000 нафарае ки бигем ки дар рӯйхате ки қарор дорад, як каме савол дода метавонам? Бале, гӯш мекунам. Хоб акаҷон, ҳамин рӯйхат ҳақиқат дорад? Бале. хоб акаҷон, ва дар ин байн мегирем ҳаста нафарҳое ки патент РВП вид на жительство ё шаҳрвандии дутарафа доранд. ва ба шумо ё рақамҳое ки дар шабакаҳои интернетӣ монда шидагиҳои намояндагони вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ муроҷиат кардан, гуфтанд ки ҳуҷҷатҳои худтонро сурат гирифта дар WhatsApp рӯй кунед. ҳамин мардум ҳамин хел рӯй кардан метавонанд ки ай рӯйхат бигиранд ё ки бояд ки ай пеш рафта ҳуҷҷатҳошонро копия кунанд, то ки ай ҳамин рӯйхат бароянд? Не ҳамун тариқи WhatsApp равон кунем ва ҳамҷа рӯйхат ка тартиб додагим худмон пешниҳод мекунем мегирам. яъне ай пеш рафтан шарт нестай бигем, а? Не. фаҳмо акаҷон. хайр, нафарҳои депортатсия бароянд, нафарҳои беҳуҷҷат ҳуҷҷат кунанд. Кадомеш ки ҳуҷҷат кардан метавонанд ҳамҷа то феврал ҳуҷҷатҳошонро дуруст кунанд. дуруст кунанд ба шумо рӯй кунанд, бо мешавад ки ай рӯйхат бароянд бародар, нафарҳое ки дар тоҷикистонанд ва ё метавонанд ки ҳамо охирон печате ки ай Россия баромадагианд сурат бигиранд, ба шумо рӯй кунанд, то ки ҳамин рӯйхат бароянд. ҳеҷ намешавад шомада. ва ёда ягон чи намешавад? Не. ин хел рӯйхат бо баромаданаш мумкина ё ки ҳечи гуфта наметавонед акаҷон? шояд абнавича охирам пешниҳод мекунем мегиранд ки ҳуҷҷатдорор асосдорора мегиранд. мумкин бад маълум шавад легалаш чанқа мемонад. фаҳмо акаҷон, раҳмат, миннатдорам аз шумо. боше ака. салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ мондоред. хубе, иншалло ҳар яки шумо. ва дар суҳбатмон дар сурати видео чӣ гунае ки дидем, мавзӯъ мешавад дар масъалаи 120,000 нафаре ки дар рӯйхати назоратшавандаҳо дохил шидагианд. ҳамин масъала дар маълумот мерасонем. бисёриҳо видео кардам, вале ман фикр мекунам ҳар як блогер тарзи фаҳмондани худша дорад, тамошобинҳои худша дорад ва шояд бошад нафарҳое ки дар ҳамин масъала хабардор набошанд. ва шахсоне ки тамошо дорем, лайк ҳама ҷиқем, нафарҳое ки обуна шидагӣ нестем, обуна мешавем, ҳам мода дастгирӣ хуб мешавад, ҳам навор паҳн мешавад. фикр мекунам беҳтарин ай ва маълумот мерасонем. хоб, нафарҳое ки намедонем, 120,000 нафар тоҷика рӯйхат кардан, дар рӯйхати назоратшавандаҳо дохил карданд ки то 5 феврали 2025 агар худшон ай рӯйхат набароранд, дар қатори депортатсияшидагиҳо дохил мешаванд. дар ин рӯйхат бигем ҳастанд нафарҳое ки қонунӣ дар Россия қарор доранд, масалан мегирем патент РВП вид на жительство ё шаҳрвандии дутарафа доранд, ҳастанд нафарҳое ки ҳуҷҷат надоранд, ҳастанд нафарҳое ки депортатсия ва ё видварения доранд, ва ҳатто ҳастанд нафарҳое ки ай дунё гузаштагианд ки ин масъалаш бигем дар дили мардум як каме шубҳа дохт ки дурӯғ ай гуфта, вале не, ҳақиқат дорад. нафарҳое ки мақсад то ҳозир рӯйхата наёфта бошен, телеграм канали мо дар комментария ҳастае, метонен дароен, даниётона занен ва бинен. агар ки бошад, чӣ мегем, нафарҳое ки ҳуҷҷат дорен, чӣ гунае ки гуфтем дар суҳбат, номерҳои намояндагони вазорати муҳоҷирати меҳнати Тоҷикистон дар шаҳри Россия дар телеграм канал мондагиай. телефон мекунед ва суратҳои ҳуҷҷатҳои худтона дар WhatsApp-шон рӯй мекунед, ай ҳамин рӯйхат шуморо мегиранд. нафарҳое ки депортатсия ва ё видварения дорен, чун ҳамавақта мегем ки бароен хубтарай дар ҳолате ки қапан муомила кардан нашавад, метавонанд ки спецприём баранд, через спецприём рӯй кунанд. нафарҳое ки дар Россия қарор дорену ҳуҷҷат надорен, шумо бояд чӣ кор кунед? то 5 феврала қонунӣ кунед, худтона ҳуҷҷат кунед, хубтарай, барое ки то 5 феврала қонуни 90 ба 180 кор мекунад ва баъди 5 феврал қонуни 90 ба 270. як бор оддӣ кардама шумо да фаҳмонам, яъне айни замон шумо дар ним сол 90 рӯз дар Россия буданда ҳақ доред дар ҳолати ҳуҷҷат накардан. ва агар дар муддати 90 рӯз ҳуҷҷат накунед, шумо бояд бароен ва баъдаи 90 рӯз биёед. даромад баромада нигоҳ намекунем, дар Россия будантон 90 рӯз шида бошад, бояд ки 90 рӯз дига дар Тоҷикистон бошед. баъди 5 феврал кишид, дар як сол 90 рӯз шумо ҳақ доред. масалан мегирем миёен ҳуҷҷат кардан наметонен,
дар 90 рӯз. Шумо бояд бароед ва баъд 270 рӯз бо биёен. Агар ки бо биёен 270 рӯз нашида, метавонанд гардонанд, метавонанд патент натиҳанд, яъне қонуни баромад ва даромада вайрон мекунем ген. Ва ин даромад баромада як бор дига бугум ки ҳисоб намекунам. Масалан омаден як моҳ истоден, ҳуҷҷат карда натонистем, метавонед дар ин ҳолат граница гузарен, ё ки ба ватан рафта 2 рӯз 3 рӯз истода биёен, вале 90 рӯз зиёд нашавад, бе документ дар Россия бидантон. хоб, ин масъалада фаҳмондем. Нафарҳое ки дар Тоҷикистон қарор доранд, дар аввал бигем фаҳмидем ки беташвиштар ва ҳамигуна маълумот ма видео мекунам бигем, вале ҳар як нафари шумо фикр ақидаи худтон надорен. Шояд бошад саволҳое ки ман дар видео фаҳмондагӣ набошам, дар комментария нависен, то ҷое ки метонем, то ҷое ки медонем маълумот мерасонем. Бошед нафарҳое ки видеоро то охирша тамошо кардем. Миннатдорум ай ҳама.